ассалому алайкум бародарони азиз меҳрубон. боз мо мошинои арзон барои шумо пешкаш кардем. мошино арзона канали мо навай дастгирӣ кунед бародарони азиз. лайк ва подписатсиро фаромӯш накунед. мегзарем ба мошини якум соли 1994 Opel Sedan. моторш 1.5 бензини плюс газ дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка механика дар шаҳри ҳисор 24000 сомония нархш. ба рубли имрӯза гардонем 139000 рубл мешавад. телефон рақамҳои телефон дар рӯи экран. занг занед ба соҳибаш маълумотҳои хубтару қабул мекунед. мезганем ба мошинам ваз 21015 солиш 2005 моторш 1.6 бензина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархш 18000 сомона дар шаҳри душанбе ба рубли русӣ гардонем 104000 рубл мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран. занг занед ба соҳибаш бо маълумотҳои бештару хубтар дастрас мекунед. мезганем ба мошини навбатӣ. мошини навбатии шамбон ваз 21015 соли 1900 ваз 21015 солиш 2003 моторш 1.5 бензини плюс бо газ дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи 16000 сомония ба рубли имрӯза гардонем 93000 рубл мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран. занг зани аз соҳибаш бо маълумотҳои бештару хубтара дастрас мекунед. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. мезганем ба мошини навбатӣ мо ваз 2112 соли 2008 моторш 1.6 бензина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш 15000 сомона ба рубли имрӯзаи мо гардонем 87000 рубл мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран. занг занед аз соҳибаш бо маълумотҳои бештару хубтару соҳибаш барои шумо мегӯяд. дар шаҳри душанбе қарор дорад. ин рақамҳои телефон дар рӯи экран. мезгарем ба мошини навбатии мо ваз 2199 солиш 2001 моторш 1.5 сӯзишвориш бензина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш механика дар шаҳри душанбе қарор дорад. мошин нархш 13000 сомония ба рубли имрӯзаи мо гардонем 75000 рубл мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран. соҳибаш гуфтагия занг занад бо маълумотҳои хуб бештара қабул мекунед. боқӣ дар панои Аллоҳ бо мошинҳои навбатиро пешкаш